салом дӯстон, дар ин видео мо аз сайти профицентр пул мегузардем дар кашлоки вебмани. Ссилка барои регистратсия кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. Ва дар видеое ки пеши ман дар бораи ҳамин сайт видео карда будам, ман наметонистум пулро бигирам, барое ки рейтинги ман намерасид ва ҳозир рейтинги ман 11 ва ман метавонам дар як сутка 50 рубл бигирам. ва дар инҷа дар баланси ман 152 рублай ва ина кашлоки ман вебмани ва охирон бор ман аз сайти вемезона 90 цент гузаронда будам ва ҳозир мегузарем дар сайти профицентр. дар инҷа вивестиро интихоб мекунем. Нависагие ки шумо дар як сутка метавонед ба рейтинги шумо то 50 рубла метавонед дар як сутка бигиред дар баланстон. ва ина 50 рубл нависагие дар инҷа ва вебманиро интихоб мекунем. ва инами знаки савза ай тарафи чап ба рост мебарем ва виплатита интихоб мекунем. Ина пул дар баланси ман гузаштаг. Инҷа навист ки дар баланси шумо 50 рубл гузаштаг. ва мо ҳозир вебмани кашлокмона мебинем кани пул гузашта ё ки не. ва ина дар баланси мо 48 вмз гузаштаг аз сайти proficentr.com. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои